Начали во внешнюю сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. салом мардуми муҳоҷир. ҳозир мо дар шаҳри қазоқистон дар кафеи Қизилорда мебошем. ҳозир он одамое ки бо мо мебошанд, мо савол метиҳем ки дар ин ҷо чӣ хӯрдан, чӣ хел будааст, чӣ савед метиҳад. марҳамат, тамошо кунед. гап занед. инаи акаи илҳомиддин ку дар бораи ҳамин кафе, дар бораи хӯрокош ка гап занагон. Кафе зурдаи ана чӣ хӯрдем? панд овардан намехел дар тори кар намехел алоу шайтар ихтиса мехел мегири прамон мехели. номи хӯрок чӣ буда? Қаравдоқ чи? Қабардоқа? Қабардоқа мехели буда. ам қафасини зур буда ки ам кор кадену агар пиёда мошин қади биёен ам ҷода ман кирем дар чӣ будани буда. Я шофёр дорем харобай. чанд бор дигар мега ки мо қаравда хӯрӣ мерем, мора намега ин қаравдашам хеле буда. Меки фарбе намешида. Фарбе намешуд. ау шарикои дигаре чӣ? Шарикои дигаре ина биен хай ина бина инҷа биенда. Марҳамат ина бин. Қаравда хурдара, қаравда хурдара. Инҷа хеле дигаре. Уна иша бин. дигареш кани? Дигареш тай купада хича кадай ки қаравда набина сои бой. ин мошини барои мардуми мусофир чӣ гуфтанӣ? мегӯ ки бошен, обод бошен, шурӯъ кор кунед. Агар мошин қати омадин ам ҷода ман кунед, ин салоида бидрояну ам хеле заказ кунед. хай ухан пулам намешидад. ам 300 сом ҳила мешияд. шофёртон шинос мекунед қатӣ? шофёро акай шофёр биё я сухани чико қаравда хурдара фарбе намешавад. барои мардуми мусофир як сухан гап зан. бошенда бошед. хай бародаройна кафе Қизилорда. бармашом атри гул ояд ҳар замон, ҳам садои булбул ояд ҳар замон. бармашом атри гул ояд ҳар замон, ҳам садои булбул ояд ҳар замон. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ҳам забону